Ҳаҷи умра. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳаҷи умра, акаҷон. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳаст, акаҷон, адрес мо дар главный сурат нависондагӣ. Муҳаммадҷон Шамсуддин Жебрада, ҳамин карта партони чеша рӯй кунед. Ҳазрат, ин адресро рӯй кардам, короче, агар илоҷ боша, ба ҳамин адресро рӯй мекардам. Ному фамилият, отчествотам рӯй ки, акаҷон. Ҳозир картаро мепартом, дам карта партони чеша рӯй кунед. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Эфира поделиться кунед, бародаро, эфира поделиться кунед. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб, я маслиҳат дорем, чӣ кор кунем? Гаш тоза чӣ гап, ака? Мегем, ки Қуръон подарка кунем, ака. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Холис, тенҷи, хубӣ, саломатӣ, хубам. Бо омадем, адресро ёфтем. Ҳам ҷа хӯрда сай хунда хидмат дине. Ассалому алайкум, бародар, код телефон ро ҷавоб диҳад. Суҳбат ки барои дору рекламашон кардед. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату, акаҷон. Чӣ дору лозим аст шумода? Алайкум салом раҳматуллоҳи баракату, бародар азиз, гироми қадр. Ҳастай. Хоб, доставка ба киҷоро равон кунем? Доставкаш платный. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Баъзе бахшиш, ки бародар, вақтин дер ҷавоб гуфтум. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Иншоалло, ки ҳастай, бародар азиз. Метавонед, ки ҳар рӯз то соати 9 бегаҳ биен, беғарз аз рӯзи ҷумъа. О, салому алайкум, бародаро. Лайка бошақ, биҷиқе, чӣ мегӯянд, биҷиқе, ки ку мардума чихе кунем, худом подарка кунем. Ана, ана, попалась, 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 попалась. Е, ручкара ки гирифт айҷа? Ну. Набаша, пачка, мачкаш бурда шуд. Ту чӣ хел ручка мара мегирифти, намедонам, мегӯям. Бо нигоҳ кун, мегӯян, нагирифтам. Субҳоналлоҳ. 8, 953, 375. Лайк yapacak. Машаллоҳ, тоҷикобо мега. Салому алайкум варахматуллоҳи вабаракату. Чӣ мегӯем, бародаро? Видео кунем, дар таги видео комментария бинависонем ё ки дар прямой эфир бародаро дар Қуръон подарка кунем? Чӣ мегӯед шумо, бародаро? Савол ҳамин хела. Оҷи, салому алайкум. Оҷи, салому алайкум. Салому алайкум, ака. Ва алайкум салом. Ку чӣ мега, бародаро? Видео кунем, ки дар таги видео ай комментария бигирем ё ки прямой дар прямой эфир тақсим кунем? Чӣ мега, бародаро? Тез бигире, тез бигире, ки вақтам беҳад саросима, ки бояд эфира қатъ кунам. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату, бародар азиз. 1000 рубла. Адресмон главный сурата нависондаге. Лайка бишаб, лайка бишаб, бача, лайка биза. Уже принимаю. Хорошо, а сегодня чё, бля? Ака, бай, рот бошам. Да, да, ман кубиём, индекси почтамон чиай? Чӣ мекунем тада? Менависем фамилия ва индекса, баъд мегӯй ки ҷо рӯй карданам. Сума. Магарам бояд сесад агар рӯй заказ кунем. Чо? Магарам 300 агар бояд заказ кунем. Каждый второе сообщение 10 та 5 та қирона. Муҳаммадҷон Шамсиддин чебир акада ҳамин карта парто чандта қироне мегири, акаҷон, пулша парто чек шерой ка, акаҷон. Ку чӣ мега, бародаро? Чикор кунем? Дар прямой эфир гирем ё ки чӣ хеле кунем? Давай дар прямой эфир чӣ хеле кунем, одама бисёр кунем. Ин шаш одам қати чӣ хеле мо прямой эфир мегзарем, мебара, э бача, э бача. Ҳама хобай чӣ? Қорира салом гӯ. Қори салом дига. Саломат бошед. Адрес почта, индекс почта, ному, фамилият, отчествота равон ку, бародар. Бач. Салому алейкум раҳматуллоҳи баракатуҳ. Почта, бале, почта қади равон мекунем, бародар аз Челябинск. Адрес почта, индекс почта, ному, фамилият, отчествоат. Хоб, бародаро, эфира биҷиқе, лайка биҷиқе, то ки дигаро бадороянд. Қуръона тақсим кунем. И хеле қуръоне, бо дига хел қуръон, қуръони золотоя. Як бародар хайр ки до свидания. Боз мерем ашана хонӣ. Нахона. Бира биқай, бародаро, бихӯрем, ягон об об гиб, ягон чиз гиб. Шид боз. Як рӯз пеш омадан зан зака, иншоалло ки дар хизматем. Э бародаро, ку боҷи ку гап зане, чикор кунем? Дар прямой эфир бикунемш ё ки дар комментария ку выбор кунем шумо? Ай комментария выбор кунем ё ки дар прямой эфир як бародар мо 10 та қуръон ҳам зинда хайр кардаги. Медонед чӣ хеле қуръон? Ҳозир мегум ту. Қуръона диде, бародаро? Мошалло, қуръона диде? Ина қуръон. Нем қуръона 10 та нем хеле қуръон подарка кардаги як бародармо. Чӣ мега шумо, бародаро? Бикунем ё накунем? Дар прямой эфир бигирем ё ки дар ҳамҷа мардум касе бия битумшо? Таш хати биёям. Чӣ мега, бародаро? Дар прямой эфир битумша ё ки касе бия ҳамҷа битумша ҳамиро? Хубтараш биёям. Не, ҳозир иҷа гӯш мекунем охи, иҷа аудитория мана бояд гӯш кунем охи, ту қори хе наку. Чӣ мега, мошалло? Комментария, прямой. Охи як гап нест охи деҷа комментария прямой. Давай эфир, эфир, дута эфир, сета эфир. Хана се одам, ҳамаш як одама не зиндагӣ эфир эфир. Ду одам, прямой не як аст. Прямой. Прямой. Давай эфир ака 30 нафар шава эфир сар мекунем ҳозир. Муслим 50 50. 30 нафар кунем эфира сар метиҳем. Ина то қори меравам я тамом. 30 нафар шид ма сар метиҳем, ина даслова местум. То шумо ҳами 30 нафар карданам ма дар инҷа дар ҷавоб гуфта мешинам. Сообщениера. Бародаро, як чира дар читон бирасонам ки имрӯз беҳад вазъияти корум безеб буд, масалан ки ай сабабе ки сообщениҳо беҳад бисёри бадай, бисёр ба фикр дар эфир шудагӣ, оле мегӯ ки чи ба ҳамин одам моро ҷавоб намегӯяд, ё ки чи ба занг мезанем ҷавоб намегӯянд. Ҳамина ба хотири Аллоҳ мехоҳам ки бирасонам тон ки бародаро, ина нигоҳ кунед, якта ватсап да тоқа якта ватсап да 163 та сообщения и дигариш да ҳоли 145 холиш кардам, 96 таш кардам, ина 96. Анака ҳоли бо и дар телефон дигари пропушни маҳшар. Хулоса гап ки бародаро, понятие простит, ба хотири Аллоҳ кадоме ки ҳаст, иншоалло ки қадри имкон ҷавоб мегӯем. Мақсад ки нервои мо намевардорад ки ҳамаро як як бора ҷавоб бигӯем. Мақсад ки як хеле занг мезана, як гапҳо мегӯ, охир баъд мехоҳам телефона партоя ҷуда. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Равған сиёдона, бародар азиз, 500 сум, 700 сум, 2000 рубл. Метавонед ки занг занед, иншоалло ки дар хизматем. То метрора доставка дорем, бале. Ку эфира 30 нафар ки нагане сар бутем, бачаҳо. Чӣ хеле касе лайка буҷиқе, поделиться кне, чӣ кор касе? Инҷа 12 нафар, агар 12 та лайк шавад, 24 одам медрояд. Бале, ба шаҳри Иркутск, бародари азиз, равон мекунем почта қати адрес почта, индекс почта, ному, фамилият, отчествота равон мекунем. Ассалому алайкум. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Бародари азиз гиромӣ, ҳамира номша намедонен. Ин ҳамин чиз дар мо ҳаст, не ки намедонем номаш чӣ бошад, субҳаналлоҳ. И барои одамое ки кӯдакдор намешаванд, барои ҳавайё. Э, дай, дар Тикток, дар Инстаграм нестам ма. Не, дар чиё? Дар Ютуб да. Ютуб да. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Дорем барои фарбешавӣ, простатит дорем, бародари азизу гиромӣ қадр. Барои охиронгутагӣ хидмат надорем, мутаассифона. Шарофиддин. Э, қори мевагӣ биёр, ангур, ангур чи опо. Муҳаммадҷон Шамсиддин Шебра, бародар азиз, дар ҳамин карта партои чӣ шӯрӣ кун. Хоб, индекси почтатам равон кун, бародар, индекс почта рӯи как неси. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Касе ки нав дуромад, бародари азиз, амин лайка ду бор зада нашидеста. Хоб, бародаро, ба фикри шумо 30 та намешед. Дар Москваин? Бале, Москва даем. Агар ҳамин шумо 30 нафар шед, ман сар метавем ҳози Қурона. Адрес почта, индекс почта, ному, фамилият, отчествота равон ки, бародар азиз. Дар прямой эфир неми ҳози подарка мекунем, бача. Ина ҳози шон то 2500 сима ина. Дидӣ? Чӣ хе метавон, намедонам, метавон, наметавон. 2500 рублай ҳами Қурон. 10 та ҳам хеле Қурон подарка мекунем, 10 та. Ина, бародар, 10 та. Ин хеле занҷирак дора, бо ин хе медода, инҷа қатф мекунӣ, мешава Қурон 100%. Ина Қурон дидӣ? 10 та ҳам хеле Қурон подарка мекунем. Кадоме ки, бародари азизи гиромӣ қадри ма, кадомет ки агар желание дорӣ, лайка бизан. 14 нафар шидӣ, ҳо, мошалло, 14 нафар шид. 30 нафар шава, бародаро, метиҳем. Қурона сар мекунем, ина 30 нафар шава, сар мекунем Қурона, ки то ки мардум истифода кунанд. Ман танҳо ҳамон одамеро метиҳем ин Қурона, ки ҳамон одам дар ҳақиқатан ниёзманде ба ҳамин Қуръон. Фаҳмидед, не, бародаро? Ин Қуръоно чопи турецкий, Қуръонои турецкий, чопи Туркия, бародаро, беҳад мошоалло. Ҳайна варақҳо чӣ хел тофта десен, чӣ хел чопи мошоалло ҳая, варақҳои бақувват, бо дута QR-код, чорта QR-код дора, субҳаналло, диде, шашта QR-код дора, шашта қори, э, шашта QR-код, шашта қори. На, бародаро, шашта QR-код дора, шашта қори. Алайкум салом раҳматуллоҳи баракату. Газш бде, лайка биза, бародари азиз, ки то ки дигаро биё. Дар прямой эфир, дар имотон, дар ҳама ҷо рӯи ки прямой эфира, бародар, ки то ки дигаро бидроя. Дар прямой эфир ман ҳаминҷа тақсимеш кунем озиам Қуръона. Ба як кори хайр агар саҳм гузорӣ, садақаи ҷория, бародари азиз, садақаи ҷория. Агар ба ҳамин кори хайр ту агар ки даст задӣ, дар ҳамин садақаи ҷория, иншоалло, ки савобша худат мегирӣ. Хоб, нишон те, ака. Нишон додум ку, инам Қуръона. Ҳамин сообщениерам қақолӣ кезам, ҳеҷ бовар ка, ай намак бо намехоҳам, поён намехоҳам. Чанд соме ки почта бигира, бародар? Почта қадр равон мекунем. Адрес почта, индекс почта, ному, фамилият, отчествота, бародар азиз, нависон. Тез, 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 тез ҷавоб диҳем ки Здравствуйте, Ку здравствуйте. ки чӣ савол медам? По видео, да, всякие, телефон не отвечаете. Я зашла в Янцы. Вот эта вся молитва, ну, как от этого лечится, лечит людей, лечит, хорошо. Шинохти, ака? Вот это я Не, нашинохтам. номер телефона записала, ваш номер я записала к себе. И сейчас позвоните узнать. Чӣ хел мебиди, ака? Не, не, прямой эфир кадоми ниёзманда, выбор мекунем автоматик. Болею сильно. У нас такая печенье, держу почти. После 20 сестра позвоните, мы вам скажем, куда приехать, иншаллах. Лайка биҷиқ, бача, лайка биҷиқ, поделиться ки эфирҳои бача. Якта Қуръон подарка кун. Ин ҳами 13 нафаре ки ҳастад ҳами эфир, ҳама ҳамиё ба фикрам, ки мехоҳанд, ки ман ҳамуда Қуръон подарка кунам. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату, бародари азиз. Барои мӯи сар дорем, бародари азиз, 800 рубла минаксидин, бародар. Хоб, ин чун чанд сумай ба ё ҳамсоя намефурӯшем, ина подарка мекунем, бародар, подарка. Инам Қуръона подарка мекунем, 10 та инам хеле Қуръон дидӣ, 10 та инам хеле Қуръон подарка. Касе ки прямой эфира то 30 нафара кунем, ман ҳуш битон то қори омадан, иншоалло, ки корро ҳал мекунем. О, академ, доставка дорем. Алло, нависонад мода. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Ин тари надорем, бародар азиз мо. Хоб, ин чанд сумай барои ҳамсоя? Кадом ҳамсоя, бародари азиз? Корона когда будете подарить? Когда будет 30 человек, начну. Ака, кадоми ме намоз мехона, Қуръон мехона, теша. Тамом, гапат қабул. Муҳаммадҷон Шамсиддин Ҷеброи дарам карта партони чешарои кун. Панҷта дар комментария, дар панҷта дига дар коммент, дар прямой эфир. Қабул. Бародар, Ному, фамилият, отчествотам роӣ, кака. Алейкум салом раҳматуллоҳи баракату. Сургут пошта қади равон мекунем. Адрес пошта, индекс пошта, ному, фамилият, отчествота равон кун. Ака, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бахшиш, ки ғам тудем. Як ва димиш, ака, ман ана дина навистам, дирӯз навистам, надидем. Худованд нигаҳбон тамошо. Сабабе ки, бародари азиз, сообщение беҳад бисёре, бахшиши зиёд мепурсем аз шумо. Бо ина ҳозир ҷавоб мегӯем. Чӣ хизматтон кунем? Як бор ки навардошем, ду бор, се бор замзака. Ҳаҷи умрай, бародари азиз. Э, бачаҳои шумо бисёр шен, кам шудесен ку. Салом алейкум, бобои. Мо ҳам додаги адрестон омадагим. Пешам стоматолог аст додагим. Занг задестем ва Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Дар кортон боша, ака, на, дар главный сурат нависондаги адресамо. Что здесь происходит? Ничего не происходит. Дарим Коран подарок, иншааллоҳ. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Ина, бародари азиз, главный сурат бибини, адресамо нависондага. Сараш кинем, бародару. Чӣ мегӯй? Аки дига ба фикрим, ки одам бисёр намешавад. Биё, даи 12 шаб ҳеҷ ка ба фикр ҳама хова. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бале, акаҷон, адреси почта, индекс почта, ному, фамилият, отчествотонро равон кунем, бародари азиз. Алейкум салом раҳматуллоҳи баракату. Ина адресҳо дар главный сурат нависондагиам, метавонем, ки пага бием бигирем. Ва алайкум салом раҳматуллоҳи ва баракату. Алайкум салом, алайкум салом. Сарош де, сарош метиҳем. Сараш кунем, сараш мекунем, ина тамом. Метро Шолкос гидем, бародар азиз. Что-то сообщение. Салом алейкум раҳматуллоҳи ва баракату. Китоби ақида дорем? Не, надорем, бародар азиз, фақат китоби Қуръон дорем фақат. Мада подарка ҳаст. Худат кӣ боши, акаҷон? Худта шинос ки, кумадатаята подарка кун. Салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, бародари азиз гиромӣ. Сарш метум, бародаро. Сарш диём. Ай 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 ай. Казом парида. Ку сарш мети? Хоб, сарш метем. Қуръон Худованд мода насиб бигирад. Барои чӣ подарка боша? Кудато дар пешта ҳеҷ нафаҳмидем чӣ мегӯяд. Кароматулло Гафуров озмуни чия? Қудрат. Қудрат дар пешам нест? Қудрат доли наемондаги ҷой рафт. Гузарош кун. Як, ду, се сар мекунем, бародаро. Худованд модар насиб кунад. Ки дар Москва, ки Маҳмуда тим ша? Савол. Не ки танҳо ҳамон одаме наметимем Қуръона, ки ҳамон одам реально, масалан, ки ниёзманд, ҳамин Қуръона хонда метавонад. Дар пеши Қуръона мехона, мегира, мерава, ба хел наметим ша. Кадоми қудрат президент қудратро мегам. Бо балечкои қудрат дар иҷа будааст. Эҳе, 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 ҳама дар Москва будааст ку. Мошоалло. Яхе чима меҷиқам, бародаро, ку. Чима меҷиқам. Ҳамин чиликам дар болои касе зад, падаркар ҳамон мегирад. Чӣ гуфте? Договорились? Давай. Қудрат! Ҷа биё. Ҷа биё. Чӣ хеле ҳамхе? Ҳамин чима ҳамин хе мекунем, масалан, шумо маҳкам мекунем, листат мекунем, даст дар болои касе зад, валлоҳи қасам, ҳавоя метам. Через перез ягон чи хеле гап нест. Чӣ гуфте, бародаро? Бо сурат мегирем, нишонтон метавонам. Чӣ хела? Ин навоз дидем телефон қадӣ. Нигоҳ кун, хеле мекунам. Ту чӣ кун? Ту сурат бигир. Фаҳмидӣ? Ин дасти мара. Дар болои кадом комментарий шумо меҷиқам, фаҳмидӣ? Шумо меҷиқам, дар болои кадом комментарие ки даст мо зад, фаҳмидӣ? Ҳамҷа местам, Қуръонро падарка мекунам одама. Фаҳмидӣ? Бай би ту. Давай. Як, ду, сар кунам. Не, видео наку. Чӣ видео мекунӣ? Просто чӣ ку? Сурат гирам. Ҳа, сурат бигир, просто ҳамон аккаунта биё мегӣ, масалан, ҳамон аккаунт номашо бинозанам. Як, ду, се сарш мекунем. Шумо аҷо қидам, ба худо ина бо наге ки биё сарма хам кунам. Кадом сайта? Стим 50 50 не то 10 ҳисоб мекунем, меҷихом. Инстаграм? Як, ду, се, Инстаграм? чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10. Не, дар болои ду каса, дар болои ду кас омад. Ҳар шамети. Не, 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 дар болои ду кас омад, давай. Нашид. Як, ду, се, чор, ютуб, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10. Медонӣ кия? Свет дастаги Али Акбар, Али Акбар Али Акбар 55 Али. Али Акбар 55 Али кия? Тамом сурат таги. Биё номер телефон та бинависон, жангас, бародар азиз. Али Акбар, Али Акбар, Али Акбар. Ё ки номерот аз аккаунта сурат бигир, скриншот парто. Али Акбар, тески, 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 номер та бинависон. Номер та бинависон, пока ҳамҷа даем бинависон тез. Ясмина. Машалло, беҳтарин. Давай, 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 давай. Қудрата бугу, мо соседим. Қудрат мега, мо соседим. Соседим. Мешнасӣ? Номаш медонӣ кия? Кароматулло Ғафуров. Э, Али Акбар бинависон ку? Бе сурат ишон туям Али Акбар. Каром, Каром. Кадом Каром? Каром. Ҳами Али Акбар даги ҷой, ҳами Али Акбар дасти ман мондагия ку, Али Акбар. Али Акбар даги ҷой номерта нависон. Ана, ана ҳами ту. Али Акбар номерта нависон. Тески. Тески, бо дигароша тиюм. Али Акбар номерта нависон, братан, тез бигӣ. Дершид. Бо дигарора тием. Каром шогирд чӣ хеле? Тоҷи нами Карома? Карома дига ки? Ғафур хунасан дига. Ғафуров кие? Ғафуров ҳам каромат. Кадом каромат? Чанд дале. А, каромат. Чӣ ном дошт? Кароматулло. Чӣ хеле бача асози самати хуб аст, там ҷо да ҳастӣ. Зан гирифт ҳам бача? Се чор та гирифт. Мошалло, да туи хабар накард ку. Э, Али Акбар номета наменасонӣ? Э, Али Акбар номеша насонда наметона ку. Хма қатӣ. Э бача номета нависон Али Акбар тез бигӣ. Дигаро да ҷавоб тиём. Дигаро да тиём тез. Накард, ҳа. Масалан, рӯзе ки ёки касалӣ ягон чӣ сад бародарӣ баробари ёи ман наметавонам бикунӣ хай босоша мекунам. Ака ҳам А? касал ҳамоша мекунӣ, ку ном касал намешад, дам як хас чӣ? Мисол охи Ака ҳамоша кор чой кун. вақте ки наши ё ягон Чӣ чӣ лик дар паси киси батра телефон арабакаша ки Худ ҳам ҷо бисош. Бикунӣ пага пага бу кардан мегӯям халос. Не, не, куда? Чӣ Ма. чӣ? Ма чӣ ки ма бра торат намоз хонам. Худ ҳам хаш. Бес ози як дақиқа беси. Ами Али Акбар диги ҷо шиде бача Али Акбар тез ки бародар. И одамо месанд ражда када. Сарш бикун. Не, не, фарёд ба чӣ кунам? Дар охир мети. Иҷро тоза кун, иҷро тоза кун. Туалета банера. Али Акбар наметана мисол? Туалета у банера. 2,5 ҳазор ай қирон. Дар охир нами нами қирон, ин нами қирон дар фурӯш 2,5 ҳазор рубла. Ин нами қирона диде? Турецкий қирона, просто хеле қирон абиш нест, турецкий қирона. Дар дуруш не хеле, ҳа? На қирона дуруш. Али Акбар бе Али Акбар телефони ма дар баромадан. Ман худам номеро матием Али Акбар зан зан. Бизан Али Акбар. 977 638 18 37. Али Акбар такрор мекунем тез кун. 977 638 18 37 занг бизан ҳозир. Ҳозир занг бизан. Э бача тез бигӣ, тез бигӣ, Али Акбар тез бигӣ. 977 638 18 37. Али Акбар ҳада бигӣ бача. 977 638 18 37. Биё связь бро аввал якша маҳкам кунем баъд дигаша буроем. Чӣ гуфтӣ? 977 638 18 37. Али Акбар даги ҷои? Э инами апа мега ки ман як қирон падарка кунӣ. Биё ман да падарка апа бе ҳамин худата дидесам ки чанд боши нависондаси. Инами Ясмина дизайнер, инами Ясмина дизайнер. Апа худат соҳиби қирони бе ҳичи биём хел ягон каса зора накунам қирона бигӣ бира. 977 638 18 37. WhatsApp анда бинависон апа иншоалло ки худам шуда ки метавонем адреса род мекунем биё бигӣ бира. Хоб. Алло нигаҳбон томша. Гуфтӣ? Иншоалло. Чи беҳтарин бародар азизи гиромӣ, бародари азизи гиромӣ. Алло. Ва алайкум салом. Қурутум овардӣ? Дидиам бо насиби ту буда. Хати Қуръон дар кор нест ба фикрм, не? Ту Қуръон гирифтарди. Дар кор Қуръон биё биги бира, агар дар кор набошад тимшам кати гара. Тамом агар дагавари ресторан нохто. Бале, худо нигаҳбон. Ба худо бачаҳо нагӯем ки бо через кардем. Як бародар мегӯяд ки барои турмаи Красноярск Қуръон роӣ кунед. Иншоалло равон мекунем, чӣ бо яка. Хоб, инаи апам, инаи апам Ясмина куҷо акаҷо? Он ҳамн номери гуфтагим да занг биза апа Ясмина 977 638 18 37. Да ҳамн номер занг биза. Бигӯ ки ман апаи Насиба, Ясмина. Аккаунта сурат бигиру рӯй кун. Албатта ту. Хоб. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Сарш сарш метем бародар. Бародар Абдуллоҳ иншоалло ки роид мекунам. Дар эфирам боши роид мекунам. Саломам дар местон. Хоб, инам хеле Қуръон роид мекунам. Шумо дар дар тарафҳои шумо ӯ Қуръонро иҷоза наметиҳам, барои ки оно занҷир доранд, ба фикр ки иҷоза наметиҳам. Фақат Қуръон на бишни тараф. Бинависон адрес поштата, иншоалло ки равон мекунам бародар азиз. Падарка. Хоб. Акаҷон 6 сол мадраса тамом кардам. Машоалло. 6 сол мадраса тамом карда гирда кардаме. Дилором, спасибо. Хоб, сарш метиҳем бародар. Аз нав бугӯ акаҷон номерта. 977 638 18 37. 977 638 18 37. Эй бародарҷон, сарш мекунем. Тамом, ба фикрам ки номера понятка гирифтиш уже. Сарш метиҳем бародари азизу гироми қадр. Хоб, падар, падар, падар гуфта гашта кардем ку мама. Алло, ва алайкум салом. Шумо буден апа? Салом апаҷон, ватсап да бинависон, оли камтар пас эфир чӣ кунам, ответить метавон адрес ки адрес мепартонта чӣ капа. Хоб, ман хоб, салом алейкум раҳматуллоҳи баракатуҳ. Мадам якта китоб рӯй кунем, барахош кабуд боша, илтимос. Ай ҳамада китоби пеши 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 хуби хубош ин ҳами китоба. Китоби дар назар оддӣ метавон, не ки дарунаш нигоҳ кунем бародаро. Ҳам зард кардагиай, мусҳафта таҷвид. Яъне ки таҷвидш хуб кардагиай. Чопи Арабистон ай, дар Казан печать кардагиам. Диде? Беҳтарин Қуръон ай. Хоб, инами апам касе ҳаст ай Дилором. Апай Дилором дар ҳамон номерое ки ҳозир гуфтам ватсап да ҳамин занако бисёртар ҳамин занако бародар нашава ки мардако да чӣ намешава. Апай Дилором масалан ки бачаҳо фикр накунед ки ман занако масалан духтаро ба хотире ки духтаро ниёзманданд, духтаро бекоранд, дар хона мешинанд, чем телефон дошта Қуръон бихонанд хубтар беҳтар нест. Ин бачаҳо фақат ҳам гир мегарданд гир. Зардам беҳтар нест, сафедам беҳтар хонанд. Машоалло. Апа Дилором бизанам номер дар 977 638 18 37. Занг наза, фақат ҳам WhatsApp да бинависон тамом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. 977 638 18 37. 977 638 18 37. Гирифтиш? Сараш бите, сараш метем бародар. Апа Дилором гирифти, WhatsApp да бинависон. Аккаунта сурат бигир, ки ман фаҳмам ки шумо апаи Дилороме. Хоб, худо нигаҳбонтон боша. Сараш метиҳем агар не. Э қори иҷа биё. Шогирд, бидав, биё, ман ака эфира чӣ мекунам, сурат бигир ту, то ки мардум бо фикр накунанд, ки через переза. Чӣ гуфте? Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Бале, саруште. Апа Дилором, номера гирифта бошед, лайк, ягон чи хеле овоз табро, ки фаҳмем, ки гирифтед. Ман номера гирифтӣ. Қорӣ, это ки ҷо шиди, бача? Сарж метем, сарж метем, сарж метем, сарж метем, сарж метем. Пага ай ҳами комментари, ай ҳами видео, ай ҳами видео, ай комментараш одам выбор мекунам, тақсим мекунем. Охирон қуръон наметиҳем, бародари азиз, ки саросимаем, бояд равом. Хоб, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Сар метавем. Ина ниё, ки бо бародарон нагӯем, ки чӣ мекунам. Камера кунем. Не, ман ниё ки ман чӣ кор мекунам. Вақте ки ман чиликак мезанам, чилика боло мекунам ку, ҳамин чилики ман дар болои кадомеш биёя, ҳамонро рост сурат мегирид, чтобы ки видно боша, мардум нишон кунед, ки нам одам бирдагия. Фаҳмидӣ? Дальше то 10 ҳисоб мекунам: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, Комментария ҳафт, иншалло, шанс бисёртар мешавад. ҳашт, нӯҳ, 10. 10. Дар болои ду кас омада. Хуб, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10. Ким кишидо? Нахапидо. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10. Қапид, қапид, қапид. Чия рекет? Рекетчик 11, ҳамиш хелаши нависта шавад, як тамадате. Рекет, рекет, рекетчик 11, рекетчик 11. Мошалло, муборак шавад, рекетчик 11. Сураш гирифтӣ? Рекетчик 11. Рекетчик 11. Номера медонӣ? 922 303 92 92 93, 977 638 18 37. Бародар азиз, эфира қатъ мекунем. Худованд нигаҳбон ту боша. Иншоалло, ки пага ҳами эфир комментария, таги ҳами эфир да комментария бинависоне. Ман ҳами эфир бо эфир мекунам, масалан, ки комментария мегирам. Хоб, бародар азиз, ё ки кадоме ки лозимай, иншоалло, ки чиай, бинависонед ҳамонҷа, номери телефонатонро бинависоне. Ҳамонҷа прямой выбор мекунам, роиш мекунам. Худа даже дар хонат ховӣ, дарак надорӣ, ман роид мекунам тура. Алло нигаҳбонтон боша. Шогирд, биё, якта қуръон биги, бира. Хоб, бо чӣ бигӯ? 977 638 18 37. Кадом одамоеро ки гуфтум занг бизан, илтимос, ҳама одамо занг бизане, илтимос, илтимос. Хоб, бе ягон хафагӣ. Алло нигаҳбонтон боша. Ина номери телефонмо: 977 638 18 37. Аллоҳи меҳрабон нигаҳбонтон боша. Тут 977 638 18 37. Гирифтиш? 11, ракетчик. Бача, чӣ шарт? Ягон шарт надорад, бародар. Эфир медуромадӣ, барвақттар мебирдӣ. Алло нигаҳбонтон боша. Салому алайкум варахматуллоҳи баракату. Ҳама каса, бародарои азизи гиромӣ. Рекетчик, агар номеро ма наёфта бошӣ, баъд эфира сохранить мекунем, ҳамин эфир мегирд номер ма. Худо нигаҳбонтон боша.